Бародаро, дар канали Самбои ТВ Екатеринбург обуна шавед, ҳам подписаться кунед, ҳамаи чиро ва ҳама чие ки дар ин шаҳр мешавад, шумо аз ҳамин канал мебинед. Саломат бошед. Дӯстони азиз, бармегардем боз ба Муин Ғафуров, ки дар ин ҷо чӣ хел дидем, дар замин ду каса хоб ҳастанд. Дар ин ҷо ҳамроҳи ин бародарам машқ карда истоданд. Ин бародарам тӯли 5 сол мешавад, ки ин додарак дар ин ҷо машқ карда истодааст ва Муинҷон Ғафуров боз тарзи дуруст доштани баъзе приёмҳоро ба он кас нишон медиҳад. Бо диққат бошед. Дӯстони азиз, бинед, чӣ хел нишон дода истааст, ки тарзи дуруст доштани пой. Давом метиҳем, бародаро, наворбардориро. Бега, бега, уже парстагим ша. Я бо бародармон ҷон раст мегирам. Куҷа мумкине? Ту мехоҳӣ ранги ҳамун шай? Мехоҳӣ ранги ҳами акат шай? Ҳардаш? Дукаса? Абдулло, мехоҳӣ ранги акат шай? Инора мешинаси, бародар? Ин гудакора мешинаси? Саломат бошед. Бо ма фикр кам ҷиянот мешавам. Саломат.